ипек хамелеон дизайни нав ва бори эксклюзив. дар бораи ин материал дар видеои пешина барои шумо маълумот додагӣ будем ва 10 рангша пешниҳод кардем. марҳамат мондагӣ рангуша бинед чӣ рангои фасони хушрӯ обши 20 ранг дора. ранги балотиша бинед беҳтарин вариант барои модаро фиолетовый цвет тагиш хамелеония барои шумо фаҳмондагӣ будем. хамелеони тагиша бинед уже дар видео худаш аёнай дигар ҳоҷат ба баён нест. сифатҳошон беҳтарин качествашда гап нест. ҳама рангҳо ба тамоми синни сол мувофиқ ва беҳтарин вариант барои духти куртаҳои миллӣ абая ва дигар намуд куртаҳои гатовӣ. кадомида кадом ранге дар кор боша марҳамат кунед заказ кунед. ҳозир обши абзор мекунем. марҳамат рангоша бинед чӣ хел рангои фасони хушрӯ кадомида кадом ранге дар кор боша ранготона пешниҳод кунед. барои шумо доставка ҳаст. лайку комментарияро фаромӯш накунед. саломат бошед.